ассалому алайкум ҳамватони азиз, имрӯзанги навори мо бо солнишни панел мешавад. тамошо кунед. мо ноҳияи Фархор деҳаи матрос омадагим. бисёр кас савол шудан ака нархошон чӣ хел, чанд сомон ва чанд киловатт мебошад. пешакӣ мо гуфта будем дар мо фақат барои лампочка ва освещения телевизор гирон мешавад. мода утик, духовка, термиксо гирон намешавад. ҳамқа мода ҳаст ҳозираш бардони азиз. нархоша гап задем. нархошон вобаста раҳшон дуртар бошад, қиматтар мешавад, наздиктар бошад, арзонтар ва аккумуляторшон калонтар, вазшон калонтар бошад, қиматтар майдатар бошад, арзонтар мебошад. ҳозир мо дар ин ҷо омадагимон панели Canon аккумулятори 100 ампера 1.5 киловатта полни хонашонда установ кардем. нархи ино то доставка хонаш омада 6500 сомонӣ мебошад бардони азиз. бо ҳасте аккумулятори майдактар 4 лампочка, як телевизор, один сим кашида ва хонатон истифода бурда метавонед. хулас касе ба дар кор бошад, марҳамат бемор ба мо муроҷиат кинед. хоҳиш мекунем фақат мегирифтаги одамо илтимос занг занед. бисёр мода занг задан, бисёр одамода бо ҷавоб додан натонистем. зайнит буромадан, бисёр каса бахшиш мепурсем ки дар ватсапам ҷавоб додан натонистем. бардони азиз, рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд. бемоло занг задан муроҷиат кинед. хоҳиш мекунем боз як бор дигар илтимос ҳамин мегирифтаги одамо занг зананд. мақсадам хеле панелро оварда часпонда метем. мақсад ина мо Фархор, ноҳияи Фархор, деҳаи матрос. саломат бошед бардони азиз. касе ба дар кор бешад, бемоло доставка установкаш хати солнечный панелро ба шумо часпонда медиҳем. барои шумо як компанияи боркаши Қурбонназарро тавсия мекунем. аз Москва ва Московский област бошад. агар боратон аз 100 килограмм зиёдтар бошад, худашон рафта мебиёранд. рақамҳошон дар рӯи экран. аз номи канали Колхозоботи гап задем, ба шумо скидка арзонтар карда метиҳад. аз биродарлар сарга бир гӯза перевоз кунед, тавсия қиламиз. Қурбонназар компанияси Москва ва Московский областда юкларингиз bo'lsa, 100 килограммдан ошироq bo'lsa, o'zlari borib olib kelishadi. ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Kolxozobod TV kanal nomidan gapirsangiz, sizlarga arzon qilib berishadi. мардони азиз, ина хонаи светошон ҳамашон кор кардастанд. мақсад ина телевизор ҳамашон ҳисоби ҳамон солнечный панел рафтаиста дар инҷо хонашон. мақсад ҳозир бо гиронш мекунем. мардони азиз, агар касе ҳамина дидани бошад, ноҳияи Фархор деҳаи матрос мешавад. хонаи акаи Сафархонда часпондагием. марҳамат бемало ба чашми худатон омада дида метавонед. ина хонашон ҳама ҳисоби ҳамин солнечный панел рафтаиста. мардони азиз, боз як барои шумо навигари дар ноҳияи Фархор, агар касоне ки ба S-класс барои шаҳру мошин дар кор бошад, марҳамат бемало дар хизмат шумо. ноҳияи Фархор, Московский, Ҳамадонӣ бемало рафта барои шумо рӯзи хурсатитон хизмат карда метиҳад. S-класс кузов 21, салоншон наст, тамошо кунед. барои шаҳрусо хати гул плош хати мера ҳамашон 100%. касе ба дар кор бошад, бемалол занг задан муроҷиат кунед. ина нарошам як нишон додам берем. ина салоншон қоидавӣ барои шаҳрусо. хадохад ина туё сар мешавад. бемалол занг задан муроҷиат кунед. ина рақамошон дар рӯи экран ҳастанд. дар хизмати шумо ҳастанд иншоалло. S-класс кузов 21, ноҳияи Фархор, Ҳамадонӣ, Московский бемалол рафта хизмат мекунад. ина мошини сафсафед, затемнёни, ягон ҷош сарапина надорад. бемалол занг зада муроҷиат кунед. иншоалло дар хизмати шумо ҳастанд. рақамошон бо аҷоибота. ина 030301. хулас саломат бошед мардони азиз. дар хизмати шумо ҳастанд. рақамҳошон дар рӯи экран ҳастанд. бемалол занг зада муроҷиат кунед.